ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахш теҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза навоз 13 мошини нав омода кардем ки пешкаш мекунем. Мошинҳое ки через имо ватсап ба мо равон кардан аз Тоҷикистон ва Москва. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ қадр мошинҳо дар кор. Мо дар видеои оянда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Дӯстон, агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯш доред ки хона, замин, квартира мехоҳед реклама кунед, дар номерои имо ватсап роя кунед. Дӯстони азиз, мо дар видеои реклама мекунем. Курси имрӯза бошад 1000 рупия баробар аст ба 157 сомонию 38 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият бошад видеонавори мо дар имотон поделиса кунед, ссилкаш ютуб гирифта дар имотон поделиса кунед, хеле хурсанд мешудем. мо бошад наворо сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошино бо хабар шавӣ рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯш мо дӯстони азиз марк Ford Focus 2 ҳастай соли 2006 судишвориш бензини холия объем мотори 16 литра коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби беҳтарина дӯстони азиз. аккумулятори нав дорад, 4 электропакет дорад, ходовой 75%, баллонош 85%. мошин краскаш раднои хичай бе ягон сарапинай, диска пишкаш задагай, мошин задагай пушидаги умуман надорад, сайсаяш беҳтаринай. қарода дар Москва дар метро Кутсувинскида. ҳамин хеле маълумот. нархаш мардони азиз 265000 рублай бо савдо ҳам мешавад ва ба мошиное ки дар Тоҷикистон ҳаст алиш ҳам мешавад бо асраҷи BMW ёки сечка алиш мекунад ки дар Тоҷикистон бошад. дӯстони азиз, рақамошон дар поёни видео, номерои расияшон кадомитон агар харидани боша метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. мегзарем баъдро ба дим мошини фурӯшӣ. дим мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз Opel Astra F дӯсторонӣ седан соли 1997 судишвориш бензини холияй, объем мотори 6 литра, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникай. мошин кондитсионер дорад, кор мекунад, 2 электропакет дорад, 2 моҳи дига ҳуҷҷат, задаги пушидагӣ надорад, раднои краска. мошина сайсаяш беҳтарина, қарор дорад 10 ноҳияи восе. нархаш 32000 сомония бо савдо ҳам мешавад. бардони азиз, кадомитон агар хайдор бошед, рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россияшон имо ватсап дорам. кадомитон агар ягон маълумотш фаҳмо набоша метавонед дигар маълумот чагиред. дӯстони азиз, айди 32000 сомонӣ бо арзон ҳам мекунад. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз ВАЗ 2107 дӯстори 07, яъне ки бисёри бад бардорам по сироғ мекардам хеле мошино. соли 2004 дӯстони азиз судишвориш бензини холия объем моториш 1.6 литри простоя, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад, гуфтагай соҳибаш ҳам хеле маълумот додагиян. дигар маълумоти пурраша дӯстони азиз айхчон мегирем. баллонош миёна ходовой дорад, қарор дар ноҳияи 5 бадана дар вилояти Хатлон. нархаш 8500 сомония бо савдо ҳам мешавад ва варианти алиш ҳам дорад. светиш свети сафеди раднои хичай бо арзон мешавад ва варианти алиши ҳам дорад. кадомитон агар харидани бошед метавонед дар номерои поёни видео буда метавонед занг зада дигар маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз Chevrolet Lacetti соли 2005 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 1.5 литра, коробкаш автомата. мошин дар ҳолати хуби техникай, гуфтагай соҳибаш фақат як кам дорад ки камтар кузуфашда кор дорад, гуфтагай расход дорад. дига ҳамаҷо 100% ҳамин хел маълумот чикадаган. мошин қарор дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 16000 сомония бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар рӯи экран нишон меояд. дӯстони азиз, срочно фурӯхта мешавад. кадомитон агар харидор бошед метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. бардони азиз, бардорон аз шумо хоҳиш мекунем ки агар мошини фурӯшӣ худона дар номерои ватсап роя кунед. кадомитон агар ватсап надошта бошед баъд дар имо роя кунед, барое ки бисёрто дар имо роя кардесед качествои сурат паст мебиёяд. барои хоҳиш мекунем ки дар ватсап роя кунед. агар бе ватсап бошед баъд дар имо роя кунед, мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. мегзарем ба панҷум эълони навбатӣ. панҷум эълони мо дӯстони азиз трактор MTZ 81 соли 2012 сайзтаниш беҳтарина, 4 баллонош навай. бардони азиз, дигар маълумоти пурраша мегирем. беларусика қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нархаш 140000 сомония бо кадоми харидори аниқ належи бо ягон чизи арзон мекунанд.
рақамошон дар экрани шумо бардонед кадом бардорӣ ки хоҳиш кардам якам хеле трактори ёфтамонем нашмуна варианти хуб метонен якам маълумоти пурраша гиред. дӯстони азиз, агар имконият боша бардон аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавари мо дар имотон падлиса кунен, ссилкаша гирифта дар имотон падлиса кунен, хеле миннатдор мешудем. чӣ мошине ки дар кора дар комментария нависем, дар видеои оянда ҷудо кардан мегирем ба шумо пешниҳод мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз Opel Astra F8 седана ятаи дигар соли бароишаш 1993 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториша 6 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника. мошин ягон расход надорад, берасходай. 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, газ бензинаш кор мекунад. моториш 6 берасход прасоя бутагаи соҳибуш. қарор дода шаҳри Кӯлоб, нархаш 19000 сомония. бохай кадометон агар харидор бошед занг зада бо ягончикаша арзон мекунед, не ки нашуд арзон ягончи гуфтагӣ нест дигар. дӯстони азиз, рақамошон дар поёни видео кадометон агар харидор бошед Opel Sedan дар шаҳри Кӯлоб метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. дӯстони азиз, бошад навармона давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ мо бардони азиз ҳастаи Daewoo Lacetti соли бароишаш 2003 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарина, состоянияш зори бадай. мошин яксола ҳуҷҷат кардагия, кондитсионер дорад, 4 баллонош 80% хадавот дорад, зиндагӣ пуштагӣ надорад. мошин беҳтарин состояния. дӯстони азиз, қарор дода шаҳри Хуҷанд, нархаш 28000 сомония бо савдо ҳам мешавад ва варианти алиши ҳам дорад. хоҳиш кардагед кадоме ки алиши намекунад ки намехарад, беҳуда ғам натиҳанд, беҳуда занг назананд. соли бароишаш 2003 дӯстони азиз, нархаш 28000 сомония бо савдо ҳам мешавад, варианти алиши ҳам дорад. рақамошон дар поёни видео метавонед ки дигар маълумотша гиред. марҳамат. ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ бардода мошини молодёжи ВАЗ-2110 соли бароишаш 2007 судишвориш бензин газ кор мекунад. объем моториш 7 литра, коробкаш механика. светаш ҳам ки сафеда. мошин дар ҳолати хуби техника, сирош нафурӯхта мешавад, газ бензинаш кор мекунад, гидравлика. ҳуҷҷатош 7 моҳи дигар. дӯстони азиз, аккумулятори нав дорад, сентразамока, электропакет, система музика нормали, ҳама ҷуз 100%. мошин бе ягон камбудия, хадавои баллонош ҳамаш 100%. қарор дода шаҳри Душанбе, нархаш 13000 сомония бо савдо ҳам мешавад. сироч накадами харидори аниқай бо камтар дигар арзон мекунанд. рақамошон дар поёни видео кадометон харидор бошед метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшии навбатии мо бардони азиз ВАЗ-2106 соли бароишаш 2003 судишвориш бензини холия. мошин бензинка дигаштагия. объем моториш 6 литри, простоя, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника. мошина ҳуҷҷатош пурчидагия, дигар ҳама ҷош 100%. маълумоти бештараша бо телефон метавонем гуфтагия. мошин қарор дода шаҳри Душанбе, нархаш 9000 сомония бо савдо ҳам мешавад, арзон ҳам мешавад. сирош насум накора гуфтагия мефурӯшем. рақамошон дар поёни видео кадометон агар харидонӣ бошед 9000 сомон бо арзон ҳам мекунем гуфтагия метавонед занг занед дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшии навбатии мо Daewoo Nexia соли бароишаш 1996 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, состоянияш беҳтарини бадай, задагӣ пуштагӣ надорад, баллонош навай, хадавои ҳастай. дигар маълумоти пурраша бардон айхчон мегиред. мошин қарор дода шаҳри Душанбе, нархаш 12000 сомония. нархи ахиромша гуфтагия дигар арзон намешавад, беҳуда занг назананд. дӯстони азиз, рақамошон дар рӯи экрани шумо кадометон харидор бошед, ягон маълумотш агар ба шумо фаҳмо набошад метавонед ки занг зад дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. 11 мошини фурӯшии навбатӣ. 11 мошини фурӯшии навбатӣ мо бардони азиз Daewoo Leganzia соли бароишаш 1997 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 8 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника. мошин 100% кор мекунад гуфтагия. мошин хадавот дорад, баллонош миёнай,
састияниш ҳам хеле сода бардони азиз барои ҳайк кардан мешавад. Дигар маълумоти пурраша айхчор мегирен. мошин қарор дар шаҳри Душанбе дар ҳамон территория нархаш 12000 сомония бо савдо ҳам мешавад. кадом метавонем хеле мошино хариданем бардони азиз дар рақамошон дар поёни видео метавонен занг зада аз соҳиби чӣ маълумоте ки дар кора метавонем пурсем бардони азиз маълумоти бештар гирен. як бор дигар такрор шавад дӯстони азиз, агар аз шумо хоҳиш мекунем ки имконият бошад ҳамин видеои навори моро дар имотон поделиса кунед, силкаш аз ютуб гирифта дар имотон поделиса кунед, хеле миннатдор мешавем. 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз Opel Astra GI соли бароишаш 1998 судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 1.6 простой гуфтаги соҳибаш коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникаи мошин аст, соидаш ҳам хеле сиёҳ. маълумотша бардони азиз кам рӯй кардаган, хеле дигар маълумоти пурраша айхчор мегирем. мошин дар деваштич қарор дорад, дар ғончӣ. нархаш 28000 сомония бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо. кадомитон агар харидор бошед метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. мошин беҳади бад арзон, намедонам ба кадом сабаб мефурӯшем гуфтаги маълумоти бештараша дар ҳамин рақами поён буда метавонед гиред. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. 13 мошини фурӯшии навбати мо бардони азиз Mercedes-Benz C-класс соли бароишаш 1998 судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 8 литра, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, бе ягон камбудия. мошин кондитсионер дорад, кор мекунад. солона ҳуҷҷатиш кардагия, ходовой ҳастай, задагӣ пустагӣ надорад, баллоноши 80% ҳастай. дигар маълумоти пурраша бардони азиз хитон мегирен. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 52000 сомония, нашуд арзон. ягон маълумот додагӣ нестанд, хай кадом метавонед харидор бошед. нархшам нархи арзон 52000 сомон метавонед дигар маълумотша гирен. ин буд 13 мошини фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.